бо ташаббуси шуъбаи илмҳои тиббӣ ва фармасевтии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, ҷамъияти анестезиологҳо ва реаниматологҳои Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи акушерон гинекологҳои Тоҷикистон дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон таҳти унвони ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид пешгирӣ намудани фавти модарон ҳамоиш баргузор гардид. дар ҳамоиш махсусан пешрафти илми тиб ва дастовардҳои олимони соҳаи тиб дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар мавриди баррасӣ қарор гирифта, барои боз ҳам хубтару ҷонок намудани фаъолият дар соҳаи тандурустӣ ва баландбардоштани масъулияти мутахассисон, ҳамкории зич бо аҳолӣ, маслиҳатҳои мушаххас дода шуд. дар соҳаи илми тиб низ барои рушди илм ва ҷорӣ намудани технологияи муосир тарбияи кадрҳои баландихтисос, татбиқи корҳои амалӣ ва табобати беморон чораҳои зиёде роҳандозӣ мешаванд. яке аз масъалаҳои мунбари имрӯз ин масъалаи хунравӣ дар соҳаи акушерӣ гинекологӣ мебошад. ба воситаи ҳамин ҷамъият мо аз ҷумҳуриҳои дигар мутахассисонро ба ин кор ҷалб мекунем. барои пешравии ояндаи дар соҳаи акушер гинекологӣ мо бояд тасмим гирем ки ба як тарзи таъҷилӣ дар ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурии мо бояд муайян кардани якчанд рӯи таҳлилҳои озмоиширо ба роҳ монем. яке аз инҳо ин лахшавии хун дар вақти хунравӣ як роли муҳимеро мебозад. аз ҳамин лиҳоз мо тасмим гирифтем ки бори дигар дар бораи инфузиони терапия ё ки ворид кардани маводҳои моеъ ба организми беморони ки дар ҳолати вазнин ворид мешаванд дар ҳамаи бемористонҳо, инро ба як эътилоли муайян дарорем. таҳқиқоти олимон дар самтҳои гуногуни илми тиб қарор гирифтанд ки иҷроиши дурусти онҳо дар самтҳои гастроэнтерология, ҷарроҳии дилу раг, осебшиносӣ, акушерӣ гинекологӣ ва ғайра нуфузи илмро боло мебардоранд. мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар мавзӯъҳои сохтори фавти модарон ва роҳҳои пас намудани он дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷанбаҳои муосири муолиҷаи хунравӣ ва назорати сохтори гемостаз, таъсири шушҳо ба сохтори гемостаз дар занони ҳомиладори гирифтори синдроми аворизнокии узвҳо суханронӣ намуда, доир ба дастоварду ҳар чӣ зудтар пешгирӣ ва ҳал намудани мушкилоти ҷойдошта ҳангоми бемориҳои занона андешаҳои худро баён намуданд. Я очень рада, что сегодня проводится вот эта научно-практическая конференция, которая проводится совместно с обществом акушеров-гинекологов и обществом анестезиологов и реаниматологов. Данный семинар, он посвящен для путей снижения материнской смертности, которая является основным приоритетом целей устойчивого развития. В результате реализации данного приоритета было достигнуто нашей страной очень большие успехи. Вот материнская смертность, чему посвящен наш научно-практический семинар, снизился почти в 2,5 раз, и это был, конечно, очень большой успех для нашей страны и для того, чтобы мы смогли спасти такое количество женщин, которые могли бы мы их потерять. Во-первых, чтобы каждая женщина заботилась о своем здоровье, чтобы каждая женщина могла сама решать, сколько она может иметь детей, какой интервал между родами она должна соблюдать. И, конечно, повышение информированности женщин о опасных признаках, которые может быть, и своевременное обращение в медицинские учреждения. Ну и, конечно же, очень большую роль играют кадры. Вот, кадры на всех уровнях, как научные кадры, так и в лечебных учреждениях, это врачи, медсестры. Это играет очень большую роль, поэтому вот это вот повышение потенциала очень важно. Найти пути, как сохранить эти кадры, чтобы они могли работать у нас и оказывать помощь нашим женщинам. бо мақсади беҳтар намудани саломатии модарон ва коҳиш додани фавти онҳо ва роҳҳои пас намудани он дар ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаҳои тандурустӣ ва неҳодҳои марбута ба таври доимӣ тадбирҳои густурда меандешанд. барои пешгирии ин мушкилот як қатор роҳҳо ва чорабиниҳо татбиқ мешаванд. аз ҷумла назорати мунтазами тиббӣ, маълумотнокии модарони ҳомила,
дастрасии хизматрасонии босифат, шароити иҷтимоии мусоид, ҳамкории байнисоҳавӣ ва сиёсати давлатӣ. мақсад аз ин чораҳо ҳифзи ҷони модарон ва фароҳам овардани шароити солим барои ояндагон ва ташаккули ҷомеаи солим мебошад.